абдухалил шарифзода як зиёӣ аз шимоли тоҷикистон таъкид мекунад ки дар шароити гармшавии иқлим кишварҳои осияи марказӣ захираҳои оби минтақаро бояд сарфакорона истифода барад. тоҷикистон дораи 3000 дарёи кӯл аст. 3000. агар мо муросо кор кунем ҳама мерасад. ҳама қазоқ ба мерасад, ҳама ӯзбек ба мерасад, ҳама тоҷик ба мерасад. фақат инҷо чида кор ақли солиму ҳамкорӣ. ба андешаи ҳамсӯҳбати мо ки худ дар деҳаи назди сарҳадии хоҷаи аълои ноҳияи Исфара зиндагӣ мекунад, Тоҷикистону Қирғизистон захираҳои бузурги обӣ доранд ва ҳангоми оқилона истифода бурдан тамоми минтақаро таъмин карда метавонанд. фақат фазои амн байни тоҷикистону қирғизистон мо агар таъмин кунем ҳудуди Исфари худ мо ба мардум дар якдигарфаҳмӣ мо ҳамин миллатки якдигарфаҳмӣ зиндагӣ кунем. ине ки осиё меёни 57% обаш агар Тоҷикистон бошад, агар 43%-аш Кыргызстон ба. Ассаламу алейкум, дорогие друзья, меня зовут Нуруллах, я отправляю машину из Южной Кореи в любую страну мира. К примеру, сегодня приехали посмотреть для нашего клиента BMW пятерка М-пакет 2015 год. Машина в хорошем состоянии. Дорогие друзья, если нужны такие машины, приходите на мой канал в закрепленном статусе. Заказывайте автомобиль. Доставим быстро и надежно. Все вопросы по номеру телефона в закрепленном статусе, дорогие друзья. ҳамсӯҳбати мо мегӯяд ки дар деҳаҳои Исфара сол ба сол камшавии об дақиқтар ба назар мерасад. хусусан дар ҷамоатҳои ҷилгизи нав гилем ана офтобрӯ ҳамон қисмати шарқии шаҳри Исфара ба ҳамин аввали бор бисёр ҳамин об тақсим мешуд. норма ки дом метаҳанд, рӯзаш ки дом метаҳанд, ҳар вақти хоҳад наметавонанд обе гирифтан. ин падидаҳои аввалинаш. лекин ман ҳамин ҳолат ба омадани моё ман ки рӯз солам ҷое ба расидааст, ҳамин дарои кодомо то 130 куб об меомад. ҳозир ҳамин зимистоно худи шумо шоҳед ки аз ҳамин галонҳои сароҷани болотар бемалол ҳатто туфлитон ки болои сангок ҳам ҷайду онтар даро мегузаред. абдухалил шарифзода дар он ақида аст ки масъалаи норасоии об дар осияи марказиро роҳбарони давлатҳои минтақа дар сари миз бояд баррасӣ кунанд. танҳо бо ин роҳ метавонанд захираҳоро сарфакорона истифода баранд. чиқадр ки гуфтем ку мо наздиктарин фурсат ба сари як мез ба ҳамроҳи ҷумҳурии Қирғизистон, ҳамроҳи ҷумҳурии Ӯзбекистон сари як мез нишастем. масъалаи чиқадр ки тамоми ҳастшон ки пешвои миллат тарафдорӣ карда, пайгирӣ карда истодан, гом бардошта истодан, ҳамин якҷо нишаст чиз намешавад. агар нашавад, он гоҳ мушкилот ҳам мешавад. қаҳрамони мо таъкид мекунад ки об бошад аз замин самаранок истифода карда дар як сол 2-3 бор ҳосил гирифтан мумкин аст. як замин чанд ҳосил аз як боғ чанд мева гирифта мешавад. пешвои миллат доим мо таъкид мекунанд. бинобар ҳамин боғчи майдаи канда бе кадом дарахтҳо зардолу, мурч, дарахти мурч, дарахти чормағз, дарахти олу, оли Япония ва оли такҷоя, олуча 1, 2, 3, 4, 5, 6 намуди дарахт аст. бинабин ҳосил худо агар хоҳад бисёр ҳосил фаровон, ҳосили назм, таъмини амнияти озуқавори худо агар хоста бошад, инсон бисёр сатҳи дараҷаи назм беҳтарин мешавад. вобаста ба заҳмату меҳнати марди деҳқони тоҷик. гузориш аз деҳаи хоҷаи аълои ноҳияи Исфара.